китоби чор дарвеш. Сарсухан. рамзшиносони сухан ва нуқтадонони асрори кӯҳан ва мудаққиқони маонирез ва ҷигарсӯз ва муҳаққиқони шавқангези меҳрандӯз суханро ба риштаи таҳрир чунин кашидаанд, ки дар замони қадим подшоҳе буд дар мамлакати Рум, маркази салтанаташ Қустантания. ӯро Озодбахт мегуфтанд. шоҳи Озодбахт ганҷу гавҳари бешумор ва ҳашаму лашкари бисёре дошт. чандин шаҳр ва шаҳрҳои Рум, Шом ва тарафҳои Мағриб дар таи дасти ӯ буд. бо ин ҳама ҳашамат фарзанде надошт ва шабу рӯз аз Худо фарзанд металабид, ки баъд аз ӯ вориси тоҷу тахти ӯ шуда тавонад, зеро ки қоиммақоме надошт. ҳамин тавр вай умр мегузаронид, то ки умраш ба 45 расид. рӯзе баъд аз намози бомдод оина гирифта ба мулоҳизаи ҷамоли худ машғул гардид. чанд мӯи сафед дар риши худ дид ва аз ин ҷиҳат афсурда ва хотирозурда гардида ба хотир гузаронид, ки дареғ ва афсӯс, ки муддате умри худро табоҳ кардӣ ва хизона сарф намудӣ ва лашкар ба куштан додӣ ва то ҳол даме наосудӣ ва даме обе ба фароғат наошомидӣ. ҳоло пайки аҷал, яъне мӯи сафед қадам ба мулки танат гузошта ва ба ту пайғоми маргро аз рӯи хати ғубор мехонад. ҳайф сад ҳайф! фарзанде ки тоҷу тахти туро соҳиб ва ҷонишин бошад надорӣ ва ин ҳама моту мулки ту ба душман мегузарад. афсӯс ки умрро вафо нест ва ин гардиши меҳрро бақо нест. гуфтам ки чӯ пириям кунад паст, фарзанди азиз гирадам даст. шарти писарӣ ба ҷой орад, номуси маро ба пой дорад. шуд умр табоҳу ҳол абтар, ва ин ком маро нашуд муяссар. шоҳ аз бисёрии ғаму ғусса 3 рӯз аз хилват набаромад ва ба кори мулку давлат напардохт ва бо оҳу дард рӯз мегузаронид. аз ин ҳол ғулғула ва ошӯб дар боргоҳ ба миёни умаро ва вазирон ва аркони давлат ва аъён афтод. авомуннос хаёлҳои аҷиб мекарданд. авомуннос ин яъне оммаи мардум. вазирон баъд аз 3 рӯз ба ҳамин маслиҳат омаданд, ки вазири аъзам, ки ҳамсӯҳбат ва муқарраби подшоҳ ва одами боэътимод буд ва подшоҳ ӯро аз ҷиҳати мӯйсафедиаш ва камоли дӯстиаш падар хитоб менамуд ва равшанрой ном дошт, ба назди подшоҳ равад, тафтиши ҳоли ӯро карда ояд. вазири аъзам таклифи ёронро қабул карда ба сӯи хилваткадаи шоҳ рафт. чун дарбонон ва қаровулон ӯро ҳамсӯҳбати хоси подшоҳӣ медонистанд, мумонаат карда натавонистанд. ӯ ба ҳавлии ҳарами хос расид ва аз ходимони он ҷо барои ба пеши шоҳ даромадан рухсат хост. чун садои ӯ ба гӯши шоҳ расид, ишора намуд то рухсат диҳанд. чун равшанрой ба назди шоҳ даромад, замини адаб бибусид ва ба сонӣ булбули ҳазордостон ба ин мазмун саноҳон шуд. чӣ шуд, ки бар гули ораз гулоб мерезӣ, ситора баҳри чӣ бар офтоб мерезӣ? подшоҳо, сабаби андӯҳ ва малол ба хайру хубӣ анҷом ёбад. оё боиси ғамат дар чист? Озодбахт ба тозагӣ боз сели ашк аз дида равон сохт ва гуфт:
чаро парешонхотир ва дилозурда набошам, ки муддати дароз умри азиз зоеъ ва хазинаҳо сарф ва лашкарҳо талаф кардам, то ин мамлакатҳоро ба тасарруф дароварам. вале ҷонишине надорам, ки баъд аз ман тоҷу тахти маро соҳиб шавад. боз душманони ман мустақил хоҳанд шуд ва ранҷи ман беҳуда меравад. равшанрӯй чун ин сухан шунид ва зории подшоҳро дид, ба насиҳатдаҳан боз кард ва гуфт: умрат дароз ва давлатат бардавом бод. инҳо хаёли фосидӣ, шайтонӣ ва қадри неъматро надонистан аст. вале неъмат худ мефармояд, ҳар гоҳ ки дуньёро бақо ва ҳаёти онро вафо набошад ва подшоҳро фарзанде ки ворис ва ҷонишин тавонад буд набошад, пас дар дурӯза умри зиндагонӣ ғам набояд хӯрд ва то ҳаёт боқист ба айшу ишрат ба сар бояд бурд ва ҳар нафасро ғанимат бояд шумурд. агар матлаб фарзандёбӣ бошад, бояд ки дар нимашабон ва бомдодон ва гоҳ бегоҳ аз худо талабӣ, садақа ба дарвешон ва мискинон бидиҳӣ ва бандиёни бегуноҳро озод кунӣ, то ки худо ба ин васила ба ту раҳм оварад ва чароғатро равшан кунад. ҳамчунин ӯ насиҳатҳои дилпазир мегуфт, то ки ба сайқали насиҳати он мард занги қудурат аз оинаи хотири подшоҳ дур гардад ва филҷумла дилаш таскин ёфт. забон ба меҳрубонӣ кушод, аҳволи умаро ва аъён пурсид. равшанрӯй замини хизмат бусида арз намуд, ки бо дуои давоми давлати безавол иштиғол доранд, лекин аз маҳрумии пойбусии султон дар ин айём хастахотир ва дилфигоранд. подшоҳ гуфт, ки фардо дар соати аввал рӯз ба боргоҳ баромада ба хосон суҳбат хоҳам дошт. равшанрӯй бадин хушнудӣ маликро дуо гуфта берун баромад. умароро розӣ кард ва хизматгоронро фармон дод, то ҳар як ба манзили худ раванд. подшоҳ аз гузашта тавба кард. барои рафъи бедимоғӣ ба сайр ва суҳбати китоб машғул гардид ва ҳар лаҳза боз ба фикр меафтод, аммо худро ба он намедошт, то ин ки дар китобе навишта дид, ки агар касеро ғаме ё муҳиме рӯй диҳад ва онро дафъ карда натавонад, бояд ки ба қабристон равад ва фотиҳа хонад. бошад ки дилаш нарм шуда аз чашмаш чанд қатра ашк резад ва аз он филҷумла дилаш фараҳ ва хотираш таскин ёбад. бинобар ин озодбахт ба қабристон рафтанро дар хотир гузаронид. сабр кард, то ки шаб даромад. тағйири либос карда, муште танга ва тиллоро гирифта, танҳо қадам ба роҳ диҳад ва аз шаҳр берун шуд. чун ба пеши марғзори қабристон расид, аввало фотиҳа хонда, баъд ба сайр машғул шуд. дар миёни қабристон чортоқе ба назараш расид, ки дар он чароғе месӯхт. шоҳ ба худ гуфт, ки албатта дар он макон ғарибе хоҳад буд, аз ватан овора ё бечора, ё дарвеше аз халқ канора ҷуста ва аз қайди алоиқ раста ва дар чунин ҷой нишаста. чун ба атрофи чортоқ расид, 4 нафар дарвешеро дид, ки хирқаҳои фано дар бар ва дар 4 рукии он чортоқ ба рӯи тахтаҳо нишастаанд. монанди бутемор сар ба зери бол кашида, даст бар сари зону ва сар ба рӯи даст гузошта, ғарқи баҳри хомӯшӣ ва восили олами мадҳушӣ гаштаанд. чароғе бар болои санги қабре гузошта шуда, ки
чун дили ғарибони аз ёру диёр дур афтода, дар ғурбат ба дарди бенавоӣ дармонда ва гирди кулфат ва ғами пажмурда ва афсурда карда, подшоҳро ба хотир расид, ки гузаштагон гуфтаанд: равзаи ҳулдибарин хилвати дарвешон аст, мояи муҳташамӣ хизмати дарвешон аст. пас бояд ба хизмати онҳо равам ва аз дами гарми онҳо ёрӣ талабам. шоҳ хост, ки қадам пеш ниҳад. ақл ба вай бонг зад, ки эй ҷоҳил, наёмӯхта ва нашинохта чӣ донӣ, ки инҳо киёнанд? мумкин аст гургоне бошанд ба сурати гӯсфандон ё девон ба либоси инсон. аз қазо дар ҳамон вақт яке аз дарвешон акса зад ва шукр гуфт. дарвешони дигар аз он садо бедор шуданд ва хайрбод гуфтанд. яке аз онҳо бархоста чароғро равшантар кард ва боз ба ҷояш нишаст. озодбахт ба худ гуфт, ки алҳол ҳар чизе, ки дар замири инҳо ҳаст, зоҳир мешавад. ва худ дар беруни чортоқ дар паҳлӯи санги қабре нишаст ва гӯш ба овоз ва назар ба андозаи онҳо гузошт. яке аз дарвешон ба рафиқон гуфт: бародарон, имшаб, ки мо 4 фалакзада аз ватан овора гардида ва ҷаври беҳад кашида, маҷнунвор дар биёбонҳо давида ва лаҳзае дар ҳеҷ ҷо монанди селоб наёрамида, алҳол ба якдигар расидаем. намедонем, ки боз аз гардиши фалак бар сари мо бечорагон чӣ хок бехта хоҳад шуд. чаро ба доми ғафлат фурӯ рафтем? ҳамон беҳ, ки аз саргузашти якдигарӣ шунавем ва ин шабро рӯз кунем, то бинем фардо чӣ хоҳад шуд. дарвешон ҳама ин маслиҳатро маъқул донистанд ва гуфтанд, ки ҳамон беҳ, ки аввал ту аҳволи худ бигӯӣ, ба шарти он ки ба роҳи ростӣ гӯй. он дарвеши дилғеш ба ду зону даромада, чун абри баҳор ба ҳоли фигори худ зор зор гирист ва тӯтии забонро бадин гуна гӯё гардонид.